ассалому алайкум ба ҳама подписчикои саудотеҷе ва мухлисои бачаи ачкидор. Бардруи азиз апашкоа макаса созен тинҷен саломатиотон хубай вақтотон хушай. Омаден сразу як дона лайки бепала бужиқем бардруи азиз. Раҳмат мегӯм барои дастгиритон. Бардруи азиз имрӯз ана 23 июли соли 2025 1000 рубли русӣ баробар ба 121 сомонӣ. дар имрӯза видео ана ду тамошини фурӯшӣ ва хонаҳои заминӣ ана квартираҳои арзона камроӣ кардагиян. ҳозир барои шуморо якта ба якта нархошона гап мезанем. марҳамат дӯстони азиз, шумо то охири видеоро тамошо кунед. мақсад ки ягон хона ҳай мошина ё квартира дар насибтон боша мехарен. ва бардруи азиз, касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед. ягон кас реклама дошта боша ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp шумо нависен. ана ки бардруи азиз мерем осуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай. мошиноро дидед? ҳо, дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. бардруи азиз, мегзарем ба якам мошини фурӯшӣ. имрӯза бардруи азиз якам як мошина гап мезанем, баъд хона квартирада мегзарем. бардруи азиз, Opel Astra F дар кузофи хечӯбекай, соли баромадаш 1993. бардруи азиз, сӯзишвориш бензинай, ана газ дора ва неки пайваст кардагӣ нест. яъне ки бардруи азиз, сӯзишвориш бензини холиай, газам дора, оли газша мақсад установка кардагӣ нестанд. моторш 1.6 дӯстони азиз, коробкаш механика, балонош навай, хадавоиш мега созай, ҳуҷҷат надора неки ҳама ҷош дӯстони азиз нав кардагиян, ҳама ҷош мақсад вагонияй мегири, ягон мисол ягон кор намекунӣ, фақат ҳай мекунӣ. бардруи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Левакан, яъне ки пешина Сарбан. нархи мошина 35000 сомонӣ мега, бо арзон мешава. марҳамат, харидоро яъне занг бизанед. бардруи азиз, эълона давом метем. дар видеои пешина дар комментарияш нависта буданд ки хонаи арзон аз ноҳияи Ҷайҳун бумонен, яъне ки Қимсангир. марҳамат, бардруи азиз, як хонаи арзон мо дароӣ кардан, гап мезанем ша. бардруи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, пешина Қимсангир, ҷамоати Истиқлол, деҳаи Махтумқулӣ, 4 Далина. 12 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. ремонти хонаҳо навай. бардруи азиз, ремонти замонавӣ дорад, чхеле ки дастурат десен. об свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, ошхона, баня, ана мирхона, заргӯшхона дора. дарахтои мевадиҳанда ам бисёр дора бардруи азиз, ва 24 ниҳоли лимонтам доштай. касе хонаро бихара, мақсад ҳамин дарахтоам падарка. гирди хона маҳкам кардагӣ, дароза часпондагӣ, срочни сумшон дар кор буда. бардруи азиз, нархи хонае ки тамошо кардесен 280 000 сомонӣ. марҳамат, харидоро занг бизанед. бардруи азиз, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. лайкҳоро биҷихен, касе меҳмони подписатсия кунед. бардруи азиз, Toyota Camry 2 соли баромадаш 2008, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекуна. ана бардруи азиз, мотораш 2.4, коробкаш автомат, ана печка кондисионерш кор мекуна мега, балонош 70%, хадавоиш зура, дӯстони азиз, хадавоиш нав кардагиян. ҳуҷҷатош як ҳана 8 моҳи дига ҳуҷҷат дошта, утилизатсия кардагӣ. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, ҳамин сентри, ҳамин Қирғанда мегашта мошин. бардруи азиз, нархша ана 77000 сомонӣ мега. 77000 сомонӣ. бардруи азиз, мошинчаи хушрӯнеки, дискачаҳои нав. ба пули русӣ чанд қамаша дар экран нависагим, номерои телефонаш ана билайнай, даи рақамҳо WhatsApp ҳам дора. агар занг бизанем бигӯям ки номерои канали Саудотеҷе гирифтам, барои шуморо бо арзон мекунам. бардруи азиз, агар ягон реклама дошта бошен, якм комментарияро нигоҳ кунед, номерои ман ҳастаи. бардруи азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, қариби бозори Корвон, пишти 9 дарвоза.
қариби бозори Корвон пишти наҳм дарвоза. доми чоретаҷа бардруи азиз духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад 48 метри квадратияй плюс кухни ҳоҷатхона душ дора. ремонти квартира навай бардруи азиз баъдаи ремонт мега оли ҳеч кас зиндагӣ кардагӣ нест. мақсад хона бардруи азиз ремонташ фасон будай нав ремонт кардагиан ҳеч кас зиндагӣ кардагӣ нестай. обу свеч мега ҳастай мақсад обу свеч пастаяни будай суни азиз ҳуҷҷатош мега 100%. мактаб масҷид наздикай. нархи квартире ки тамошо кардесен 380 000 сомонӣ мега 380 000 сомонӣ. марҳамат харидори аниқ занг бизанед. бардоре ки гуфта будем аз шаҳри Турсунзода ягон ҳавлии фурӯшӣ бимон. марҳамат бардори азиз нагӯш кунед. ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода деҳаи Ширкет. 12 сотиқ замина як мошин санг оварда рехтагиам бардори азиз. чӣ хеле гуфтем 12 сотиқ замин як мошин санг оварда рехтагӣ. обу свеч мега ҳастай мегзарониш тамом. ҳуҷҷатошам ҳастай бардори азиз. балниса мактаб садик магазин наздикай. хона бардори азиз яъне ки ҳавлии фурӯшӣ ҷои зурда қарор дора лави дарёи Ширкетда аз сентри Регар 5 километр дурай. яъне ки бардори азиз аз ҳамин шаҳр аз ҳамин сентраш 5 километр дур будай. нарх шадсуни азиз 60 000 сомонӣ мега. касе харидор бошен занг бизанен бо арзон мешава бо муомила мекуна. номерои Торикистоншам ҳастай номерои Россияшда ватсап дора. марҳамат занг бизанед. ана ки бардори азиз лайкҳоро бишхен касе меҳмони подписатсия кунед мегзарем ба шашум эълони имрӯза. квартира десем бардори азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар пешина Қурғонтепа кӯчаи Дӯсти Халқҳо. якхонага квартира дар 6 этаж қарор дора 43 метри квадрати доми навастройка квартира навай дӯстони азиз. соҳиби квартира маълумот додааги ки доми 7 ошёна хона дар 6 ошёна қарор доштаи. соҳиби квартира гуфтагие ки харидорои аниқ занг бизана. доми навастройка квартира нав. нархи квартире ки тамошо кардесен 330 000 сомонӣ мега 330 000 сомонӣ. бо таргават мекуна яъне ки бо арзон мекуна. харидори аниқ числаи видео нигоҳ кунед барвақттар боша занг бизанед. бардори азизам квартире десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор ҳамин сентри ана шаҳри Ҳисор да будай кӯчаи Суд. соҳиби квартира маълумот додааги ки ана духонага квартира дар 2 этаж қарор дора 60 квадратай чӣ хеле гуфтем кӯчаи Суд. доми пешина квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додааги ки срочна квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор ана духонага обу свеч доимӣ ҳастай. бардори азиз нархи квартире ки тамошо кардесен 340 000 сомонӣ мега 340 000 сомонӣ. номерои телефонаш ҳастай касе харидори аниқем бардори азиз числаи видеоро нигоҳ кунед барвақттар боша метавонед ки занг бизанед квартираи арзона аз шаҳри Ҳисор харидорӣ кунед. духонага 2 этаж 340 000 сомонӣ. бадруи азизам квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар марказаш яъне ки центрашда. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад 47 метри квадратӣ. доми навастройка квартира навай. ремонтш навай бардруи азиз. соҳиби квартира маълумот додааги ки квартираи фурӯшӣ дар маркази ноҳияи Фархор 47 квадрат буда дар ошёнаи 5 қарор дорад. дуҳуҷрага ов свет барқ ана линия озодай. подключ айцуни азиз документошам ана бидай документош соз бидай. нархи квартире ки тамошо кардесен 260 000 сомонӣ. квартира бардруи азиз неки ремонтш беҳтарин бидай. бардруи азизам апашко ибад навори мошин хона квартира ва мардуи азиз мақсад чизе ки арзонтар мурда рӯй кардан ҳаракат кардем барои шуморо нархошона гуфтем. фикр мекунам ки хай нархҳои соз буд бардруи азиз ва шумо ҳам барои дастгирӣ кардани мисол ҳами канали Сауду ТЖ яъне ки бачаи ачкидор я донае ки бепала бижқен ана касе мисол дар меҳмоне подписатсия кунед ва дар комментария касе то охири видеоро тамошо карден дар комментария бардруи азиз рақами 5 нависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден ва бардруи азиз рақамҳои ма ягон кас реклама дошта боша дар ватсапш бинависед.
ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.